Ана пашоро чӣ кардам дар паша мегӯм, чӣ мегӯям, номаш чӣ буд? Номи ҳамун чӣ буд? Гирехт, боз диди, бақувват буд, задам шуд, пачақ шид, бо гирехт, боз рафт. Интересно. Ин хеле гапҳо. Ана ё ки бин, ине ки ҳамин суратро мебинам, дилам мешӯра. Не, як мешӯра не, хеле метарсида, барои ки ранги чим чи хеле. Ҳамин сурата ман шумо нишон додам, надодам? Ҳамин сурат бинем, барои ки бисёри одамо мехоҳад, ки ҳамин сурата бихаранд. 2010 ҳам хеле будам. Чӣ хела? Паша чӯта ҳамин як ҳақорати фасон мекардаму паша хай хай беақлам, хай ҳайвона. Ана чӣ як гапе гуфтам, я срочно як гап гап мезанам, аид бурума. Чӣ мегуфтам? Хоб дорум, не, хоб не. Ана ҳишор шудем, ай хоб ҳозир хестем. Ман ҳоло гуфтам, дастурмона шум, якам қад шумо гап занам, баъд гуфтам, мерам дастурмона шуштаам мегирам. Ана, короче, хай, шумо ба фикрам, ки нав ай хоб хестем, шумо ай хоб сер кардагӣ. Хай, чӣ хеле охи ку ҳамин эфир маро метавонед ягон ҷо поделиться, ягон чӣ кунем ку ҳамун бисёр ина смс шид ку. Инаха диди, ай ҳамун Америка смс шид. Анака чӣ, ана, короче говоря, ай ҳамун Америка смс шид, ай ҳамун Америка гуфт, ки ҳоли камтарак чӣ хеле шидестам. Ана ҳозир ман дар бораи чӣ нақл доштам? Дар бораи видео нақл доштам. Ку ҳамаи комментарии шуморо бихонам. Ҳамин эфирда ҳастем, лайк мондестем, на лайк мондестем. Ана туғи, туғи чи каҷалае ку, ман нигаҳ дорам, туғи чи каҷалае, ӯ сухай торика, не, торик не, хеле соя. Туғиро аҳамият чӣ накардам. Хушрӯ кунем камтар хумона. Хай, мо камтар бачаи чизенда симпатичный, бақувватем. Ҳар сар мехезем, ин фундамента ду-се мушт мегирем, фундамент ҳозир пачақ мачақ шидага. Чӣ хеле ҳозир ҳамин куллако мушт бақуввати бадай, ҳам як оҳани, як ҳамин арматури нимқа ғавса, ҳамро каҷала кардам, ҳозир дар ҳамонҷо каҷала кардам, партофтам. Ҳар саҳар мехезам, ҳамин як арматура пачақ мекунам, як хелша ба гарданам пачақ мекунам. Чӣ хеле охи роҳат мекунӣ да, бақувват. Хай, ҳамин одами бақувват худаш хеле маълум ай да, одами бақувват худаш хеле маълум ай. Мисоли гап, ана ягон кас кандара агар ба тавараш бишкана, кандаи ин ғавса, ман ҳамонро меқабам дар сарам, ба скорости 70 мезанам, канда ду булак мешавад ёки чор булак, даже одамо ҳайрон мешавад. Не ки рекорди якумае, рекорди якум. Не як хама ки якум ҷо не, ха як дуюм ҷо да, дуюм ҷо ҳамин хел ништяка. Ин соат гуфтем чанда? Ами айдум бурум. Соат 3:22. Диди ман қадди шумо 20 минут гап задам. Ана ин зарраи пур шуда бахабар намегӯем. А бача батарейкаш безеб нашавад. Анака ҳамҷо як сурати фасон доштем, шумо доза нишон диҳем, барои ки ин сурат бисёр важный. Дар ҳамун канали ҳамнафас будем видеои нав ин ҳамия. Ҳамин видеоро партофтам. Ин бисёр срочне, бисёр мардумро маъқула, бисёр мехоҳад ки ҳамин чиза бишнавад. Шав партофта будам. Не шав, не бегаӣ буд ё шав буд, чӣ буд ки ҳам хеле бисёр одамон хеле чӣ карданд ки ягон хабарои муҳим боша. Як ками дуромадам, як ҷо дидам хабари муҳим буда. Ҳамонро гирифтам, чӣ кардам? Гуфтам бе комментария бисёр нахонам, гуфтам бе ҳамин хабари муҳиме бирасонам ки одамо хабари муҳимо интизоранд. Ман хабари муҳим будро тамошо кун, роҳат кун. Дар канали ҳамнафас ҳастам. Ине ки пашо, ин паша ҷурае кӣ боша? Якташ уҷо пойда, пойда истода, якдигараш давус на. Аки иш иша нигаҳ дорам, мега вақте ки қатъи мега дар прямой эфир гап задастам, мега ту буда бигаз, мега. Хеле ана короче хай ҳелем хеле да, барои чӣ ки айҷам хеле хеле газида. Шумо дидед? Ҳамин чиза сӯзок сӯзок дорад, барои чӣ ки ҳамин хел чизо купашо бисёр шидага. Ҳамин 480 сомон дору хардем, покза чӣ кардем, шабидем бо 4000 ана 4800 сомона бо як доруи дезинфексия хардем. Ҳамаша чӣ кардем, ҳамин хел купашо дар куҷо боҷо мешавам, ман ҳайрон. Ё ки ё ягон ниқоб хад дошта бошам, ман ҳайрон мешудам. Ё ки ҳамин ман бисёр ҳамин хеле конкурс ҳини хеле хеле мондагиам, ҳамин ё ки ҳаминро интизор бошам. Чӣ хеле бисёр ҳамин чӣ кардагиам. Ҳамин дар калаи хай курпаша мегӯм, ба ҳамин хай чупачупиш бизанам, мегӯм калаш дам кунам. Чӣ хеле ҳамин бисёр ҳози ҳамин ҳишоранда ҳишор. Ё ҳамин ай ҳамин мара ҳишоранд, ё ниёка, ниёка, ниёка. Чӣ хел мегирезанд, чӣ хел чӣ мешавад, иҷа мегӯ ки ягон чия да, агар не хонаи чиза ба дараҷааш ҳамин чӣ хел охе. Хайку камтар ҳамин чӣ хел охе. Барои чӣ ки ниёка гардона чӣ хел ҳама пресс ин ҳамин ҷо ба ҳамин ба ҳамин смен блок қати задум дар ин пара. Смен блок дута шида, не ки ҳамин гардани ма чувствовать накард. Чӣ хел охе? Ман ҳамин ҳар саҳар мехезам, гардан мезанам. Ниёка ҳама раго ай сима. Чӣ када представить ки чӣ хел чӣ мешавад. Ана ана короче чӣ хел хидоб кунем, ман намедонам. Хай инҷаро меҷиқем. Не инҷаро биҷиқем. Чӣ бошам? Уқа урусиро намефаҳмам. Не, як мефаҳмем. Выйти прямой.